ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчандта мошинои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳам чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад, маълумот, сурат ва маълумота дар номери имо ва саймо рекламу дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастад сечкаҳои простои Nexia, мошинои советский ва мошинои боркаш Газель ва мошинои аз территорияи Россия ҳам ҳастад. Toyota Camry ҳам ҳастад ки бо нархҳои арзон ҷудо кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаши шумо мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 161 сомонӣ. навора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар WhatsApp имо падисаш кунем. маромад рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза аст. баъдро мошини фурӯшӣ ҳастад ки аз территорияи Россия Volkswagen Polo. соли пароишаш 2016 соле ки судишуриш тоқа бензини холӣ, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механикай, ҳолати мошин мега беҳтарин. мошин мега умуман мега 1 грамм мега мисол расход надорад. раднои краска сафед, салон тоза, балон нав, электропакет, кондиционер, ҳолати мошин бадро беҳтарин ки 2016 соле ҳама чӣ дора, ҳама ҷош кор мекунад. ин мошин баъдон дар Санкт-Петербурги Россия қарор дорад ва наша гуфтесан 500 000 рубл бо конкретна арзон мешавад. ба мошинои дар Тоҷикистон буда мегӯяд арзон мекунад. ягон мошиное ки такси боша мегӯяд ё ки мошинои спринтер мегӯяд, не хеле мошинои мусофиркаши хеле спринтер аст. баъдро ба ҳамхали алиш мешавад. ягон намуд версияи мошинои такси ё ки ҳамхали мерседесои спринтер кати. хай бо вариантҳои худтона пешниҳод кунед. ин ҳамин рақамошон аст. рақамои Россия кор мекунад ва дар рақамошон имо WhatsApp пайваст дорад. ба мошинои дар Тоҷикистон буда фақат ба мошинои ягон намуд такси ё ки ҳамхали спринтер кати алиш мешавад. ягон маълумотҳои иловагии хоҳен фаҳмида дар рақамошон нависен ё ки дар WhatsApp имошон нависен, ба шумо саволҳои пурраша ва ҷавобша метиҳанд. 500 рубл аст. бо бардорон арзонтарам кадам метиҳанд. маромад тамос гиред ая бардори тоҷики худмонае. дигар мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдорон гурзавои Газель аст ки гурзавои Газель Манижа. соли пароишаш 2004 соле ки судишвориш тоқа гази холия. объем мотораш 406 раднои аз худаша, коробкаш механикае, ҳолати мошин мега беҳтарин. мотор мега 406 раднои аз худаш. 4 балон мега 90%, 4 диска задагӣ пуштагӣ надорад. мошинча мега ҳолати беҳтарин. як моикаш мекунӣ, фақат мегирӣ газ мети корта пешоварӣ. айни сезони ҳаме газело аст ки барои бор кашидан балои либочӣ. сайсараш мега нахада ки хеле ки дасти як одамда гаштагиае. дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 30 000 сомонӣ баъдорон ки боз арзона мешавад. якум рақам аст. тисел пасияни кор мекунад. дар ин рақамошон имо WhatsApp пайваст доранд. ва дуюм рақамошон инашам тисел аст ки инашам кор мекунад. пасияни ҳад рақамошон ва рақаму якумошда имо WhatsApp пайваст дорад. кадоме ки наличӣ мегирад арзонтар мешавад. ин мошин баъдон дар ноҳияи қумсангирда қарор дорад. ягон маълумоти иловагиша хоҳен фаҳмидан аз ҳамин рақаму занг занен, маълумоти пурраша метиҳанд. гурзавои Газель Манижа. бештар маълумоти пурра аз рақамошон. дӯстони азиз, ногуфта намонад шумо дам агар ҳамхари рекламаҳо бошад, агар мисол хона, замин, квартира, мошин чизе ки барои фурӯхтан набошад, маҳрамат сурат маълумота дар номери имо васай мо рекунем. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. хоҳиш мекунем лайкотона фаромӯш накунем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен падисаш кунем. се мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли пароишаш 1996 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотор 1.8 литр, коробкаш механика, сайзтани мошин баъдро беҳтарин нахаду. 4 дискаҳои рамашка, 4 балони 90% мегад гаранҷкати, кондиционер, дудари пешаш электропакет, чихол, салон тоза, магнитофон, ҳолати мошин баъдро беҳтарин нахаду. тоқа суми холӣ дар кора мега алиш палиш намешавад. дастрошра мегад фурӯхта мешавад бо нархи 37 000 сомонӣ баъдорон боз камтар дигар муомила мешавад. срочно мегад Москва Россия мера мегад ба ҳам хотир сум дар кора мошина фурӯхтеса. мошинча мегад нахада, ҳолаташ беҳтарин ай. ха ягон маълумотҳои иловагӣ шояд хоҳен фаҳмидан, бо занг зада худатон пурсен. خب ماشین در دوشنبه 37 با ارزان هم میشه. نه رقمشون مگافون کار میکنه دیگه، معلومات پورا
ва аниқтар аз соҳибашон. Кондитсионершам дора ва кор мекунад. дӯстони азиз, кадом намуди мошине ки ба шумо ки лозим бошад, мошинои майда, боркаша ягон мошинои навай, дар комментария номи мошина нависед, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. аз шумо хоҳиш дорем ки ҳамин лайкотро нагузорем, фаромӯш накунем ва силкаи навори моро дар ватсапи мо падисаш кунем. чорум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. баъдро ҳастад Daewoo Nexia ҳастад ки светои сафед соли барои 6 1996 ҳастад ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотори простои 1.6 литр, коробкаш механика, саистани мошин бадрон нахадвай. Электропакет 4 диска, 4 балонаи 70% мега соҳибшон мошинча хай, нархшон мегад арзандай нахадвай. дастрошон мегад фурӯхта мешад бо нархи 10,000 сомонӣ бадрон бо ягон сум мегад арзон мешад, ё ки ягон Opel Vectra боша мегад алиша мекунем, хай дигаша маслиҳат мекунем. тоқа ба Opel Vectra алиш мешав ва кадоме ки сумкати мегирад ягон сум муомила мекунам. ин мошин баъдон дар ноҳияи Данғарада қарор дорад. маълумотҳои пурра ва аниқташа тариқи телефон мегирад, рақамошон мегафон аста. ин бародар Nexia дастарошона мефурӯшад, ё ки Opel Vectra кати алиш мекунанд. марамат занг занед, кадомтон ки мехоҳед алиш мекунен, бештар маълумотҳои пурраша гирен. ҳамин меҳнатҳои моро қадрдонӣ карда лайкотро нагузорем ва силкаи навори моро падисаш кунем то охира тамошо ки мошини арзон ҳоли ахирдам ҳастад. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. баъдрон Toyota Camry ҳастад ки соли барои 6 2008 соле ки соҳиби фурӯш бензини холӣ. объем мотор 2.4 литр, коробкаш автомат аст, сайзтани мошин бадрон беҳтарин аст. моҳи августи 2021 мегад ай Дубай оварда мегад соҳибшон, яъне ки зуборка мегад Дубай хадавой дорад, мотор беҳтарин, кондитсионер, электропакет 4 диска ва 4 балонаи 90%. мошинча мегад нахадвай беҳтарин аст. 2021 сол мегад моҳи август мегад ай Дубай овардиан то ҳозира дар ҳамин ториксу душанбеда гаштеса. дастарошна мегад сум дар кор мефурӯшад бо нархи 90,000 сомонӣ баъдрон бо арзона мешавад ва ин мошин дар душанбеи пойтахта қарор дорад. одамоне ки наличи кан карда харидора мекунад муомила мешавад. 90 баъдрон савдо дорад ва мошин дар душанбе рақамошон мегафон астад. ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳем фаҳмидан аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотша гирен. кадом намуди ки мошине ки ба шумо ки лозим бошад дар комментария нависен, мо агар ёфтаем якум шуда шумо видео карда пешкаш мекунем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. баъдро ҳастад Daewoo Matiz ҳастад ки светои сурх раднои соли барои 6 1999 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор мегад экономни простои 1 литр, коробкаш механика, сайстани мошин бадрон нахаду беҳтарин. 4 балон 70%, 4 диска, электропакет, салон тоза, магнитофон раднои краска мехела бадрон ки нашуд ҳуҷҷати мошин ва хадавоиш ягон маълумот додагӣ нестад. фақат ҳолати мошин мегад беҳтарин, мегад нахадва астад, омада аз пеш бинем. нархи мошина 16 та меган бо арзонтарам мешавад ва ин мошин дар шаҳри Истаравшанда қарор дорад. рақамошон аст 985 ва вилон аст кор мекунад. ягон маълумотҳои агар иловагӣ хоҳен аз ҳамин рақамошон гирен. дар шаҳри Истаравшан 16000 сомонӣ бадрон арзонтарам мешавад. марамат занг занед, лайкотро фаромӯш накунед то охираш тамошо кунед. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. баъдрон бояд тага астад ки Mercedes-ҳои Е-класс ҳастад ки Avantgarde соли барои 6 2007 соле ки соҳиби фурӯш бензини холия, объем мотораш 2 литр, коробкаш автомат аст, сайзтани мошин мегад беҳтарин аст. 4 диска, 4 балонаи 80%, кондитсионер, электропакет, раднои краска, мошин мегад Avantgarde беҳтарин сайзтани. яъне ки маълумотҳои пуррагӣ хайр нанависад, маълумотҳое ки буд мамора гуфтем, ягон маълумотҳоша хоҳем фаҳмидан қадшон тамос мегирем. нархи мошина 86 та мегад, вале ки нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нестад ва ин мошин баъдон дар душанбеи пойтахта қарор дорад. ба кадоми шумо ки ҳамхоҳи Mercedes-ҳои Е-класс ки дар кор бошад, рақамошон аст, аз дигар маълумоти пурраша мегирем. илтимос карда ки одамоне ки намехаранд беҳуда мегад нороҳат накунанд, фақат одамони кан кардан харидор марамат тамос гирифта маълумотҳои пурраша фаҳмида гирем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. баъдрон бояд тага астад ки Mercedes-ҳои Benz C-класс ҳастад ки сечка соли барои 6 1994 ҳастад ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика, сайзтани мошин бадрон нахадвай.
4 моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷат дорад, салон тоза. ҳамин камбудиша мегӯяд ки 4 та мегӯяд амортизатор мегирӣ, мегӯяд дига ҳамаҷош 100%. ҳамин 4 та амортизаторша алиш мекунад, мегӯяд соҳибшон ҳамиш камбудиш ҳаминае. дига мошинча мегӯяд нахадва ягон камбудиша нагуфтиянд. салон мегӯяд тоза ҳака бадрон. дастфирошро мегӯяд сум даркор мефурӯшад бо нархи 28000 сомонӣ бадрон ки боз арзонтара мешавад. дар ин рақамошона ватсап пайваст дорем мегӯяд ва ин мошин бошад қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. сирошона мегӯяд сумака дар ватсап мегӯяд нависен. танҳо дар ватсап нависам гуфтае ва рақамошон кор намекунад, инаша нагуфтиянд. дар ватсап мегӯяд одамони харидор занг зананд. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира ягон реклама дошта бошад, марамат ва сурат маълумотшро кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. дар имрӯза навор ҳамқа мошинҳои фурӯшӣ буд пешкаш кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. дӯстони азиз, лайкотонро фаромӯш накунед, навора подписка кунед. то видеои оянда.